Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз мо омадем ба молбозори Ҳоҷи Шариф шаҳри Қурғонтеппа Бохтар. Дар ин видео сёмка кардем говҳои гӯсаладор, гуноҷино, моли майда, бузу гӯсфанд ҳамаш ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед. Фикри худона дар комментария гузоред, лайка фаромӯш накунед. Видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Гоҳи гӯсаладор дуюмзоид будааст. Буқача 25 та шир дора, гаранти додеста. 25 та шир дора. Буқача нархиш 40,000 дора. $40,000 сомони бо савдо мешавад. Не гӯсолаш. Гӯсолача шай гӯсача. Не гова 17,000 кадеста, сеим гӯсолаш будааст. 10 литр шир дорам, як душидан дам. Ин сементал чандам зойдай? Инчас гови сементал ам будааст. Инҷа мутаассифона соҳибиш нест дар пешаш. Ози вайшам. Сози ака? Шириш чанд қай оҷи? Шираш 15 шир. Гови гӯсаладор. Ира 22,000 фастам дай. Хоб 18,000 ози када истай мега. Унза литр шир. Май гӯсола чандум шаи? Якум ша? Нарай муда. Ноҷина. Гоҳои пародаи ала. 16,500 муомила дора бо. Нечинчи бола аст? Сеим гӯсолаш гуноҷин. Шириш чанд қай? 10 литр зиёда мега, 10 литрда гаранти додеста. Ҳайст савда болда аз? Савдо шид манаи гови гӯсаладор. Пародаи ала гӯсолаш буқача будааст. Чанд гӯсолаши? Якум гӯсолаш. Шириш чанд қай? 12 та 13 литр шир. 10 литрда гарантия бо севтар медодааст. 16,200 савдо шид. гӯсолаш буқача будааст. Якум гӯсолаш. ози пулай ҳисоб кадест. исндам бо ҳаст. шам гоҳи гӯсаладор. пародаи ала гӯсолаш буқача. 10 та шир гарантия метиҳанд бо бисёртара метиҳад 1 литр то 12 литра медодааст. 12-13 литр. $17,000 нархиш. 18,000 синдам ҳаст бо муомила дорам. савдо мешавад. Гови голштен, пародаи голштен будааст. Нархиш 20,000. Шириш ҳозир чанд қа метиҳад бегӯсала? 7 литр бегӯсала. Як вақт як рӯз. Як рӯзда 7 литр. 21 числода буқа рафтагӣ будааст. Сеим гӯсалашти рафтагӣ. Гӯсала куна сеимиш мешавад. бозор ягон чӣ қадар кан? 15,000 бозор кадагӣ. гов ранги фил. дутта гӯсола кадагӣ. Неча айлик боз? 7 моҳ 3 мушта буғӯза. Нархи тирме? Ша нархиш 40,000. 40,000 бо савдо мешавад. баъди гӯсола кадан то 35 литра шир гаранти додеста. ҳозир бегӯсала. Bozor qancha qildi?
7000 bozor narx qilgan. Bular ishlaymiz. Qardaşlar yak 60 bo'lay. Xaridor bo'lsa zang beradi. Adres qayerdan? Garovti. Nechinchi kanal? Ikkinchi kanal. O'zimizdan ekan. Garovti do'yim nasos mana. Xaridor bo'lsa zang mezanim mepursen savdo mekin. Ковбой местный порода. Даем гусолаш 5 литр шир дора. Нарай мода гусолаш. Уножинча. Чанд кат бозор? 73 7300 бозор кадаги. Мана иҷа гусфандай оптим. Ҳамаш буғузам. Совлуқои буғуз. Ай 14 сар мешидааст то 2000. Хоб иҷа гусфандои пир ҳам ҳаст, ёштарш ҳам ҳаст. Ёштарш буғузаш 2000. Хоб дигарош рафтан мегирам 1800, 1700, 1500 то 1400 бо арзон мешаванд. Иҷа бо қушқорчошам ҳаст. Иношам 16-17 муомила дорад. Исинда савдошидагиёш. Ҳамино ҳамаш савдошидагӣ. Хоб исинда вана серко. Серкои калон. Чори 3 сола аст. 2000 будааст. Серкош муомила дора бо 1800 1700 кадайста. Хоб иҷа бо мана совлуқои оптим будааст. Хоб иҷа мана барадоршам аст. Бе барра бо ғизош 2000 бо 1800 сар меша то 2500. Вобаста ай састияни мол. Иҷа гусфандои пирам аст, ёштаршам ҳаст. Шинда мегирем. Амира чанка? Барадора чанка дака? Барадор амро савдаги 1800 мегу савдо мешавад. 1800 барадорош будааст. ин гусфанди пирайнаки. Исинда бо будааст. Ношам ай 1500 сар мешидааст то 2000. молҳои кангирд. тамошобина боша лайка фаромӯш накунед. 700 сум аку бозор кадагиш. Наша 1400 гифтеса ба ҷа барақш хорай. Ядута модам будааст. Натуральный тупия. Майдоша 700 суми бозор кадагия. Калоноша 1400 гифтеса муомила дора бо 1000 сум 1050 сум бозор кадагия. Мана ҷа қушхору совлуқ будааст. Совлуқо 2000 қушхорош 23 2300 бо муомила дорам. Бозор чанди кадакан? Совлуқора? Қушхорора чи? Абдаи қушхорора кадагиай. Хоб совлуқора бошад 1400 то 1700 кадагиай. Мана қушхорои калон. Чорма шакма бо? Шагам. Ничидан қилди? Қилишима? Қушхорои шак будааст. Бозор 3000 кадагиай. Мана қушхори зард калон фарбе 3000 бозор кадеста. Сар 35 кадагиай надодааст. Ози 3000 кадеста. Чорма шакма.
استان اتکنه قریبی چوری رفته است. از 3 ساله گذشته.